ҳамтра ҳамара дигар нафарро манипулятсияҳай ё ба тоҷикиш истифода мебаранд. Видео дар бораи ҳами мешавад ва ман мефаҳмонам ки чӣ хе ба ҳами манипулятсия там против шавӣ ё бо т манипулятсия вай одама бикунӣ. Ай мисолҳои зиндагии худ ҳамаруза меёрам бо мисолҳои хондагиёму дигар чизо. Агар тайёр бошӣ пешакӣ лайка биҷиқ. Баъд як чиз дигарам дар ёдат бигӣ ки возможно астае ки ҷурагӣ ё шиносоигии байни шумо слаби мешавад. Мисол гуфти гапо туму возможно астае ки қатъи одам гапот мегреза баъди ҳамин кор, барое ки ту уже мефаҳмӣ ки вай тра манипулятсия кайсай. Агар тайёр бошӣ лайка биҷиқ, комментарий дар ягон чиза бинавис, сар мекунем. Ба пеш. ранги ҳамаи видеое ки китоб гуфтагиёи мисол отметка ки ҷурата лайк мон подписаться бишав ишам ҳамтарияй. Ту метавонӣ ки ду ҷурата да комментарий отметка куниву да бинависӣ ки тра кадом вақт да манипулятсия ҳами гуфтагиёи ман ё бегуфтагиёи ман манипулятсия кардагиян лайк мониву подписаться бишай чи да канал ё чи да инстаграм. Агар даги ҷои тамошо кардаиста бошӣ мо ту да китоб барои мекунем ки дар бораи имина манипулятсияҳай да уҷа беҳад бисёр калон ҳам як галат чиз гуфтагие ки ту метавонӣ вай аз качат карда хонда фаҳмида ёд гирифтан. Мо и видеора ду част мекунем. Якум частиш чӣ хел манипулятсия ҳар рӯза да мекунанд дига мардумо, части дуюмиш чӣ хел духтаро манипулятсия мекунанд моро. Чӣ хеле ки гуфтам против манипулятсия дигар мардум тра манипулятсия мекунед. Чӣ хел якум кора. Мара чанд қа пеш чанд шинос омадагӣ буд, баъд мӯи сарма хандидан. Мӯи сар мисол ма ҳуйтим тари ҷинҷила мешава хандан ба амӯя таиш ки типа шеф буд гуфт ки эй чи мӯи сарай ба мара хай сахт мераса. Баъд ман гуфтам ки чи акма да сахт мерасидай вай да сахт намерасидай. Гаштам гуфтам ки ақлит намегира и чиза. Хеле шит фаҳмиди бо беғарзаи бо ҳам хандан типа ака гӯй нафаҳмид. Эй чи прическай э ки некручо эй чи прическай. Гуфтам е бача гуфтам мавзи тра гуфтам ту ақлат намегира и чиза. Ма ту да сад фаҳмонам ту намефаҳмӣ. Ба хай омад хеле да гӯшма хайоли бад худам да мегӯё. Гаштам баланд гуфтам о бад худат дам бугум қатъи хонагиётонам бугум гуфтам ту намефаҳмӣ. Ту ақлат намегирам и чиза. Хеле шит дига гапош дига гап назад. Хеле типа серьёзный шит фаҳмиди. Ма даҳвайнои серьёзнигии тра шапидаги брат. Ана ман мехоҳам бифаҳмем ки вақти тра манипулятсия мекунаву одам ӯ да болои ту типа хазяин мешава, ӯ да болои ту типа зур мешава. Вақти манипулятсияш гузашт тамом ту дига уже вечно тай манипулятсия намемонӣ. Мисол дар мактабо ҳасте ку ягон приколист дорем ку дига меояд вечно прикол мекуна иша уша аммо ӯ айрости да прикол намекуна, ӯ манипулятсия мекуна. Ӯ бо як таи дига ҳозир ман ту да нақл мекунам. Мо мисол доштем я ҳамсинф доштем ҳам хеле манипулятсия ҳам хеле прикол мекард чӣ мекард. Баъд як бор худаш да я прикол шидаги буд. Мисол чай номаш як ҷода рафта будем хай биё нақл накунем ки дрози бадай. Короче як бор худаш приколи сахт шидаги буд. Дига чизе мегуфт ман противаш ҳам приколша мегуфтам. Мефтам да несаю на о ки тарид кард ку хеле шиди хап мекард. Ами ягон чи мегуфт ма баланд бин баъд приколистои хеле баланд гап мезананд типа дудвой карда фаҳмиди. Ту ҳам бояд ҳамон вақт овозат баланд боша. ӯ мисол ҳа мекуна ту ҳа бика. Барои чӣ гуфтесам ин гапа? Барое ки як хел вақто да маънои гапа даркор нестай, баланд гуфтана тарзи гуфтана даркорай. Бо як манипулятсияи дигара гап мезанем дар бораш ки да хона да сар дастархон штагӣ ку ду дарат мега ки мисол некрӯз бугум ҳамиам уже манипулятсияи кӯдакай. Чӣ хел кӯдак тра манипулятсия мекуна ки мисол да пеш хонагиётон баъд ту мегӣ не нагу мисол хута гум мекунӣ ва хонагиёт мегам бугу ахир то ахир мега иҷа да чӣ хели мисол рафтор кардан дар кор хай ма кӯдо дар надорам не ки майра хонда будам ки чӣ хели рафтор кунӣ. Ту ҳам бояд против ягон манипулятсия биёвӣ манипулятсияи сахт ё ки хай ӯ дартае ку ягон хел ба ягон духтарак дуруға подставить мекунӣ ки барои чӣ? Барое ки ӯ дига дамша бигира, барое ки кӯдак хаб намекуна. То кӯдака противш ягон чизи сахт наёвӣ ӯ хаб намекуна ӯ бас намекуна. Ту бояд ё ягон чиз биёвӣ ё қатиш гап назанӣ ки худаш бифаҳма. Барое ки оли вақти гап намезанӣ гап назанӣ. Короче против манипулятсияи кӯдак тра манипулятсия ёфтан дар кор. تو چی وای ده خوبی کنی چی کنی چی نکنی یک جو کم اکک بزیب که بومیره ده سر ده سرخونتان میگه
ишам аёдат набро боя намуд манипуляция дига чанд рӯз пеш да инстаграм сториси худам да музика мондаги будам. Ман мисол обычно хард стайл гӯш мекунам ки мисол не тария о мисол не хеле хард стайл баъд укони не хеле музика мондаги будам иш хаусай ё хаусай ё хеле чизои да хард стайл нест. Вақти и чиза ма мондам баъд як тада директ навист ки чӣ кади мусиқи одам бари гӯш кадести дига ана ки иша бинен ки ич хеле манипулятсия ёзи ман мефаҳмонам. Гуфти гапо ту да пехе нестай ки ман чӣ гӯш мекунам ё чӣ кор мекунам. И саволи ман туда мисол ама одами гуфтаги и зиндагии май мада чӣ хеле мисол маъқуле ман ҳамуро гӯш мекунам чӣ чизе маъқуле ҳамуро гӯш мекунам чӣ чизе маъқуле ҳамуро мекунам кор. Ту худат ки мисол мара бугӯӣ ки ҳамитари гӯш мекунӣ ту шута меган ки ту тари кино тамошо мекунӣ ту мисол ту улям калон жида мисол мультики наруто тамошо мекунӣ кори бибит чӣ. Ями саволи ман туда кори бибит чӣ ба ма ана баъд давомаш ки да иҷа ман медонӣ чӣ хеле аму саволиш да ответ додам. Обычно ман як ҳоз баъди як финти дигара нишон метам да охириш савол додам ҳо тамом ин ҳами қа чиз ҳо тамом ҳеҷ чӣ дига ответ надодам. ҳами чизам мекшавдама ҳами манипулятсияша ана ки биёй ма шумо да фаҳмонем ки чӣ хел ту метавонӣ ки ягон одама манипулятсияша ман кунӣ. Аввал ту бояд дар ютуб видеора биёвӣ ки дар бораи манипулятсияҳай чӣ хел мисол дар бораи манипулятсияҳай хеле фаҳмондагие ки кадом одам чӣ хеле манипулятсия мекунад баъд ту ҳамун ҷурает ки бисёр ҳар хел истифодаву прикол мекунад ҳамун ҷаи видеора бар нишонаш даг гӯ брат ти немитари манипулятивни одами ма гап намезанам қатъи дига инам хеле бикунӣ агар противи ма агарам хеле кад гап наза дига қатъиш барое ки ҳамин чиз нестоитай ҳамун одам нестоитай одаме ки бисёри бад манипулятсия мекунад ҳамун нестоитай барои ҳамин қатъи ҷурагӣ кадан барое ки утра просто барои истифода қатъи ҷурагӣ касаи дигар чизо ана ки бо як намуди дигаша нишон медиҳам. Ту бояд вақте ки мехонӣ дар ҳамун китоби гуфтагии дар аввали видео агар ту аввая хонӣ вақте ки фаҳмидӣ ки мисол ҳамин чиз манипулятсияҳай ту бояд як кора кунӣ вақте мефаҳмӣ ки одам манипулятсия касаи шагои баъдангиша ё бдон барое ки ман устуда нақл мекунам чӣ хел мисол اون نوع ایتاری گفتن میشه تو بگردگو که تو از این خیلی میگوی این خیلی میکنی بعد این خیلی میشوه برای چی؟ برای که همه манипуляция یا خیلی چیزاش نه خیلی مثال последовательностش یک چیزه مثال اومگا کی مثال ماینا تو ایتاری میکنی بعد هه آها اوه از ما خودم ای مثال خودم نقل میکنم بعد میگم تا چه خیلی بعد کاروچی چند قپش ما قطعی آدم باید همکاری میکنیم قطعی یا کارخانه دا باید میرفتم همکاری میکردم با هم خیلی کارمون نشید دیگه با پشتی اون گپایم آدمش رفتم یک چیز دیگه بخشش باید قطعی آدمای خواندگی کتابای مثال هر خیلی بیزنس هم خیلی خواندگی قطعی همویو کار کنی برای چی برای که اولی تو اگر قطعی آدمی همخالی را نخواندگی کار کنی قطعی همخالی را خواندگی کار کنی نمیفورد نخواندگیش برای چی برای که عقل نداره برای عقلش نمی تاجیکی بمانیه برای چی تاجیکی خودمون نمی تیپا همه چی گویا باید همه چی را بدونی خیلی در دنیا نیسته که همه چیز ما بدونم مثال من فتوشاپ قطعی کار میکنم من کارل درو نمیفهمم همون کارل درو برای که ما در عمرم در کار نشیده یولی اگر همون چیز ما در کار میبود من میخوندم همون چیز یاد میگرفتم لیکن نه انا که چه خیلی شید چند قپش رفته بودم همون یک کارخانه بعد باید من اونجا کار میدرماندم که او بچه همون یک تای دیزاینر شون بعد چیمچکت گفت که او پیشتر هم خیلی بود او قطعی همکارشون هم تری کار میکنه فقط وچنه با استفاده بردن با همی مانیپولیاتسیا هم خیلی چیزا من میدونم که چیزا میره خوندگی من میفهمم پروتیفی مانیپولیاتسیاش با روی روز گفتم که توزینی خیلی میکنیم معقول نیست ما در میکارد این مانیپولیاتسیا او خودش نمیدونه که همه چیز مانیپولیاتسیا اوجه در فکرش در اومدگی تا حاضر همه آدم مثال قطعی دما قهر داره خیلی قهره چی میگن типа обид нишидагиаш мада фамиди ма тут ҳафт пушта дай ма қаҳр кадаги бошад даже если ма главни иҷа маям ту вақти мара манипуляция мекунӣ ма даҳвайнои тура манипуляция мекунӣ даже да видео гап мезанам ҳамин қашм чи мумкин аст ки ман мисол номи вая гум бугум даги ҷо кор мекуна просто ки видеоро обязательно вай мебина баъд хеле шид
хушру даёдум нест она шавбара короче гап заде сабдаем баъд гашт гуфт ки чӣ хеле гуфт она шавбара амҷаша короче гашт ҳамун гапҳои манипулятивниша гуфтанӣ буд гӯш ки гуфтам брат ҳами гапҳои ту ҳамаш манипулятсия ту намефаҳмӣ ин чиза гуфтам ту да ҳами мисол кори ма понятия надорӣ гуфтам ҳами чизда чӣ хеле ки ман кори драви тура намефаҳмам ту ҳам да ҳами чизи ма понятия надорӣ ту мисол ду сета лайк пайка дидай баъд омада иҷа чӣ гуфтаисти гуфтам ҳами гуфтам чизеро одам намефаҳма хубаш кордор нашава гуфтамша баъд фаҳмондумша ки този ини тари гап мегӯӣ ту противи гапи ма гап кофтаисти ҳозир гуфтам дастара толи гапи маро нафаҳмида хушру гап кофтаисти хеле баъд ӯ коромон буд чид баъд чанд рӯз пас омадам бой хеле ҳамеша ҳами гапша манипулятсия ӯ рӯз чӣ манипулятсия гуфтӣ гуфтам ин ҳами гаптам манипулятсия ки ту ӯ рӯза манипулятсияра да ёдам овардасти ҳами хеле сода дига бародар ана бо як чиз дига я манипулятсия дига тура ба ёдат пештара меоранд мисол пештара ту да ягон ҷо қати ягон духта натонисти гап зада ягон чӣ ё ки ягон кори дигае ки натонисти ҳамон одам тура ҳамун чиза да ёдат меора шо да ёдат ҳаста ту вечна наметонисти гап зада да ёдат ҳаста ту тари мекарди тари мешид ӯ тари мекарди тари мешид мисол ту да чизои корои нашидагию натонистагии пештара та ҳозир ба ёдат меоранд хандида ҳами чизам манипулятсияҳай бахшиш ки ҳозир видео калони баъд мешава аз барои ҳамин мумкин 3 видео кунем дар бораи манипулятсия барои чӣ барое ки тема беҳад калонай ҳамаруза зиндагии мо да ҳастай даже махдам манипулятивни бисёр худ мекунам мисол чӣ хеле манипулятивни обична рожамаам тари мегирам хеле типа вообще гуфти похуяша гӯё ҳамаи чизда инам хеле мегирам ягон ҷо рафтам ягон ҷо одаморо намешиносам ам хеместам просто ам хеле хеместам ягон чи ҳо немегум тамом ҳамин чизам худаш манипулятсияй ма ба ин восита нишон метиҳам ки ма гуфти гапҳо чиво-то стою ё мумкини хеле набоша короче ма ҳамин чиза бисёр истифода мекунам баъд та метавонӣ ки аввал китоба хонда ягон чизша ёд гирӣ бародари азиз тура ҳами лайкҳо комментариҳо сторисҳо подписатсия шиданот блоги моро пеш мебара агар ҳамин чизҳоро бикунӣ ягон ду сетшам бикунӣ ҳазор раҳмат ки дастгирӣ мекунӣ ту блога видео 3 бор 3 та мумкин мешава ё 2 та аделни 10 минути 15 минутӣ мешаванд барои ҳамин чиз илтимос лайкмон подписатсия шав комментарӣ ки агар китоби ҳамун гуфтагӣ барои манипулятсияҳоро фаҳмидана гирифтанӣ бошӣ ду ҷурата да комментарӣ атметка ки подписатсия бошадамо лайкмон бо комментарията бинавис ки ту да зиндагӣ да гиҷош манипулятсия қати вохӯрдагӣ против ту да гиҷои зиндагӣ манипулятсия кардагианд дига мардам ҳазор раҳмат ба пеш тоҷикистон маву ту иншоллоҳ ҳамаи чиро зур мекунем майли хайр